бинандагони азиз, имрӯз дар барномаи эҷоз ҳунарманди ҷавону эҷодкорро муаррифӣ кардани ҳастам, ки бо тахайюли бою навоварӣ дар самти ҳунармандӣ муваффақ гаштааст. Наргиз Тошматова ин духтараки соҳибистеъдод сокини шаҳри Гулистон аст ва ба ҳунари заргариву омода намудани маҳсулоти ороишӣ шавқу завқи беандоза дошта, гӯшвору гарданбанд ва дигар ороишоти занонаро назаррабову мафтункунанда тайёр мекунад. ӯ худ дар оилаи ҳунарманд ба воя расидааст ва аз хурдӣ назди модараш нишаста аз ӯ нозикиҳои ҳунарро омӯхтааст. ҳунаре ки имрӯз ман тарғиб мекунам, кору фаъолият мекунам, аз ҳунари модарам сарчашма гирифтааст. Чун модарам худашон дӯзанда ҳастанд. Вақте ки либосҳои дӯхтагишонро бо мӯҳраҳо, бо сангҳо оро медоданд, аз ана ҳамон сангҳо ман илҳом мегирифтам ва якчанд маротиба барои худам дастбанд, дигар маҳсулотҳои ороишотиро омода кардам. Баъдам ба дугонаҳоям тайёр карда додам. Баъдам ба ана ҳамин соҳаи заргарӣ сараввал бо мӯҳраҳо кор мекардам. Баъдан ҳамин хел шавқу рағбати ман ба ин кор боз ҳам равнақ ёфт ва албатта бо дастгирии падару модарам ба шаҳри Тошканд фирсонданд. Дар шаҳри Тошканд ман боз дигар паҳлӯҳои соҳаи заргариро омӯхтам. Дар он ҷо ман кор бо металл, кор бо сангҳои табиӣ ва кор ба намин маҳсулотҳои заргарӣ, чӣ гуна мато, сангҳои заргарӣ, чӣ хел рангҳоро бо ҳам дигар интихоб мекунем. Бисёр паҳлӯҳоашро омӯхтам ва вақте ки дар ин ҷо ман донишҷӯ будам, дар давраҳои донишҷӯӣ ин соҳа, ин ҳунарам бисёр ҳам ҷоннок гардид, чун ҳам донишҷӯ будам, ҳам фаъолияти ҳунармандӣ ва ҳам мехондам. Бо хоҳиши ҳам сабақон, устодон ҳамин ҳунарро ба дигар донишҷӯи духтарон низ тарғиб кардам, омӯзонидам ва имрӯз гуфта метавонам, ки беш аз 80 нафар ҳунари худро омӯзонидам. Вақте ки ман дар омода намудани ягон фармоиш, вақте ки бисёртар фармоиш мешавад, фурсат намеёбам, ки ана ҳамон фармоишҳоро адо карда бошам ва ман рӯй меорам ба шогирдони боистеъдод. имрӯз шогирдони боистеъдод хеле бисёр дорам ва мақсади ман дар оянда дар гирди худ сарҷамъ овардани духтарони болоёқат ва таъсис додани як гурӯҳи корие, ки бо тарғибу ташвиқи ҳунарҳои мардумӣ, яъне аз ҷумла соҳаи заргарӣ шуғл дошта бошем. дар ороишоташ бештар маҳсулоти табииро истифода мебарад ва худаш ки зебопараст аст, ҳамаи зебоиро дар табиат мебинад, яъне манзараҳои зебои диёраш илҳомбахши истеъдодаш ҳастанд. маҳсулотҳои омодакардааш аз сабаби серхаридор буданашон барояш манбаи даромад гашта, онҳоро дар дӯконҳои армғонфурӯшӣ ба фурӯш мегузорад. мисол аз лаби баҳр, боз аз гулҳои табиат илҳом мегирам ва ҳатто гулҳоро мегираму хушк карда, тайёр карда мемонам. Ин гуле ки охирон бор ман гирон монда будам, ана ҳамин тавр, боз дар ин ҷо гулҳои ромашка ҳастанд, дигар гулҳо бобуна ҳастанд, бале дигар гулҳо. Ҳатто шиносони ман вақте ки гулдаста мегиранд, духтарон, дугонаҳои ман вақте ки ба онҳо гулдастаҳо ҳадия мешаванд, аз байни онҳо гулҳои хурдакакро барои ман хушк карда мемонанд ва мегӯянд, ки ман барои ту гул овардам, шояд барои ягон чиз истифода карда бошӣ. Аз табиат, яъне аз гулҳои табиӣ истифода мекунам ва чӣ тавре ки ман аз баҳр илҳом мегирам гуфтам, ман аз маҳсулотҳои баҳрӣ низ истифода мекунам. Ҳоло дар ин ҷо ягон маҳсулоти омодаи ман ҳузур надорад. Ман як чизро нишон дода метавонам. Барои худам хома омода карда ҳастам. Ин низ бо смалаи махсус ва аз мӯҳра, чӣ тавре ки мӯҳра аз баҳр гирифта мешавад ва
чӣ тавре ки бо забони замонавӣ мегӯянд ракушка. Аз ҳамин чиз истифода карда барои худам хома омода кардаастам ва ман аз маҳсулотҳои баҳрӣ ҳатто гӯшвор тайёр карда ва он гӯшвор низ харидори худро ҷалб кардааст. Гӯшвор, дастбандҳо, ҳар гуна маҳсулотҳое ки тайёр мекунам. Мутаассифона анамун баъзе корҳои дастиам дар ин ҷо ҳузур надоранд, чун ман бо дигар мағозаҳои фурӯшӣ низ ҳамкорӣ мекунам. Дар мағозаҳо низ маҳсулотҳои худро барои сайёҳон пешниҳод мекунам. наргиз дар кори худ устод аст ва бисёр ороишотҳоро бо сифати баланд омода мекунад. Дар рафти барнома низ як намуд кори худро марҳила ба марҳила фаҳмонида омода кард. ҳоло ман мехоҳам як намуди ороише ки барои занҷирҳо истифода мекунанд аз гулҳои табиӣ омода карда бошам. Ва дар ин ҷо ман мехоҳам аз гули бобуна истифода карда бошам. Айнан ин ороишоте ки бо гули бобуна омода гардидааст бисёр диққати ҷавононро ҷалб мекунад ва ман низ бисёртар аз ҳамин гули бобуна истифода мекунам. Ин моеъ махсус барои соҳаи заргарӣ истифода карда мешавад. Ин моеъ беранг ҳаст ва мо метавонем бо хоҳиши худ аз рангҳои махсус истифода карда бошем. Ин ҳар гуна рангҳоро дорад ва боз ин моеъ аз ду компонент иборат мебошад. Яке худи моеъи заргарӣ ва дигаре бошад агар барои шах шудани ҳамин моеъ кӯмак мерасонад ва ин моеъ дар тӯли 10 соат хушк мешавад. Хубтар омехта мекунем. Каме мегузорем ва баъдан мо аз қабати гулҳои бобунаро интихоб карда мегирем. Вақте ки ин техникаро оғоз карда будам, ба хатогиҳои бисёр роҳ додам. Баъдан бо намин ёрдами устодам ман хатогиҳои худро ислоҳ кардам. Сараввал ман аз гулҳое ки зинда ҳастанд, ҳоло тар ҳастанд истифода мекардам. Вақте ки ин моеъ хушк мешуд, гул ранги худро, сифати худро гум мекард. Баъдан устодам ба ман маслиҳат доданд ки аввал бояд ки худи гулро хушк кард. Вақте ки гул ранги худро дар анамун раванди хушкшавӣ нигоҳ медорад, вақте ки мо аз ин гулҳои хушкшуда ягон ороишотро омода мекунем, ранги худро нигоҳ дошта метавонад. Ман гули бобунаро мегирам, ба дохили ҳамин қолаб мегузорам, ба болои ҳамин гули бобуна боз мерезам. мо на фақат гул, мӯҳра ё дигар чизро низ ҳамроҳ карда, мато ё дигар чизро низ омода карда метавонем. ҳоло ман як намуди гӯшворе ки ман аз ҳамин моеъ омода кардагӣ ҳастам нишон медиҳам ки албатта бо истифодаи ҳамин моеъ ман ин гӯшворро омода кардагӣ ҳастам. бояд ки моеъ ҳамин болои гулро пурра рӯпӯш кунад. Ҳамин моеъ болои гулро пурра фарогир бошад. Вақте ки ин маҳсули омода кардамо хушк мешавад, гӯё дар дохили шиша як гуле вуҷуд дорад ва
ин ороишот низ дӯстдорони худро дорад ва ман як намуди маҳсулотро яъне гӯшворро нишон додани ҳастам. Дар ин ҷо ман аз матои адрас истифода кардагӣ ҳастам. Ба ман идея омад, ки ман аз ягон орнаменти миллӣ, аз ягон мато истифода карда бошам ва вақте ки ба болои матои адрас ҳамин моеъро рехтам, ҳамин гуна зебоӣ ҳосил шуд ва ин низ як намуди маҳсулоти нав барои ман шуд. Хуб, ин ороишотро мо ба итмом расид. Ҳоло ин пурра тайёр нашудааст, чун барои хушкшавии ин ороишот на кам аз 10 соат вақт меравад. Боз гуфта гузарам, ки вақте ки ин ороишот низ омода мешавад, ҳамин гуна шаклро мегирад, яъне мисли шиша шах мешавад. ғайр аз ин наргиз ороишоти заргариро низ омода мекунад. ба ин намуди маҳсулот фармоиш зиёд аст, мегӯяд ҳунарманд. ин маҳсулотҳоро аз металлҳои тайёр омода намуда бо сангҳо ороиш медиҳад. ӯ дар баробари ҳунарманд будан дар шӯъбаи идеологияи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Гулистон ҳамчун мутахассис фаъолият дорад ва фориғ аз кори асосӣ бо шуғли дӯстдоштааш машғул мешавад. аслан вақте дар дил меҳри ҳунар самимӣ ҷой гирифта бошад, бо шавқи беандоза ба он машғул мешавӣ, мегӯяд Наргиз, ва мекӯшад ҳар талаботи мизоҷонашро бо эҷодкорию навовариҳояш қонеъ намояд ва маҳсулоти босифату зеборо пешниҳод созад. Боз мехостам як намуди гарданбанд, ки имрӯз ин гуна маҳсулотро маҳсулотни этнографиниз меноманд, чун дар Осиё Миёна асосан ин гуна ороишотҳоро ба бар мекунанд ва ман аз металлҳои тайёр истифода мекунам. Мисол оварда метавонам ин шакл. Ин барои сар, вақте ки дар фотосессияҳо, дар ягон ҷашнҳои миллӣ бо либосҳои миллӣ истифода мекунанд. Боз як гарданбандро низ нишон медиҳам, ки ин низ аз сангҳои табиӣ омода гардидааст. Боз ман мӯҳраҳоро бисёртар истифода мекунам дар маҳсулотҳои худ. Мисол оварда метавонам ин гӯшворҳоро марворид ба занҳо як зеби хос медиҳад. Марворид низ ба худ хос зебоиро дорад. Бинобар ин ман аз ҳар гуна марворидҳои ҳар гуна шакл дар ин ҷо овардагӣ ҳастам. Аз ҳар гуна марворидҳо истифода мекунам ва боз ман аз матоъҳои боқимонда низ истифода мекунам. Ман дар ин ҷо як намуди маҳсулотро омода кардагӣ ҳастам. Аз матои джинс мегӯянд, аз орнаменти миллии қаламфур илҳом гирифта ин гуна гӯшворро омода кардагӣ ҳастам. Ва боз ғайр аз вай ман аз лои полимерӣ истифода мекунам. Дар ин ҷо низ аз меваҳои аз мевае ки рамзи миллӣ аст, рамзи Осиё Миёнагӣ аст, анорро тайёр кардагӣ ҳастанд. ҳоло мехоҳам як намуди гарданбандро дар ин барнома омода карда бошам. Ман дар ин ҷо аз металли тайёр карда шуда тайёр яъне истифода мекунам, ки ин металл сплав номида мешавад. Ман ин металлҳоро тариқи фармоиш дастрас мекунам ва ин металлро бо ҳар шакл ором метиҳам. Ва ман мехостам имрӯз аз сангҳои фирӯза истифода карда бошам. Барои ин техникаи корӣ ба ман 3 намуди анбӯрча, яке бо буридани ягон металлҳои сахт, яке бо дигарҳо бо тоб додан ва сахт кардани ҷараёни омода намудани ороишот. Ва ман аз ин гуна мехчаҳо истифода мекунам барои
анамин мӯҳраҳо ҷойҳои изофагиашро бурида мегирам бо ин шакл. вақте ки ба ягон нафарро мебинам, ягон нафари наздикони худро ё акси онҳоро мебинам, ё ягон образи онҳоро аз ягон тӯю маросим мебинам, ҳатман ба либоси он нафарҳо эътибор медиҳам ва аз анамун либос, аз анамун образи онҳо ё аз мувофиқаи анамун рангу бори либосҳои онҳо ба ман фикр меояд, савол меояд ки бо ин либос ин кас чӣ гуна ороишотро истифода мекард, боз чӣ гуна ороишот омода карда мешуд, образро мукаммал мекард. Гӯён ягон маҳсулоти заргарӣ ба фикрам меояд. Вақте ки ягон нафарро мебинам, ҳатман чашмам ба маҳсулоти заргарӣ, ба гӯшвор ё ба гарданбанди он кас мефурояд. Ва инчунин гуфтани ҳастам ки вақте ки ба ягон нафари наздикам, ман худам низ хизматчии давлатӣ ҳастам, ба ягон ҳамкорам, ба ягон нафари наздикам вақте ки ба ягон умуман корманди давлатӣ ягон ҳадия кардан мешавам, ҳатман аввал мушоҳида мекунам он кас чӣ гуна ороишотро истифода мекарда бошад. Яъне бо стили минималистӣ ё ки аз чӣ гуна стилро онҳо ба бар мекунанд. Ба мун маҳсулотҳои ороишоти заргарии он нафар аввал мушоҳида мекунам. Дӯзанда ба либоси ягон нафар эътибор медиҳад, мушоҳида мекунад, чӣ гуна тайёр кардааст, чӣ гуна бошад. Заргарҳо низ ба ороишоти заргарии наздикони худ эътибор медиҳад. Гуфтам, албатта таваҷҷӯҳ мекунад. Ин барои мо ягон душворӣ надорад. Ин техника дар замони имрӯза бисёр ҷавонон, бисёр ҳунармандон истифода мекунанд. Ин техникаро заргарии касбӣ гуфта намешавад, лекин ба яке аз паҳлӯҳои соҳаи заргарӣ дохил мешавад. аз сабаби он ки мо аз асбобҳои корие ки заргарҳои касбӣ истифода мекунанд мо надорем. аз сабаби он ки мо бо нуқраву бо тилло корбарӣ намекунем, аз металлҳои тайёр гирифта аз онҳо маҳсулотҳои заргариро омода мекунем. Чун фирӯза яке аз сангҳои рамзии осиёмиёнагӣ маҳсуб меёбад ва инчунин маънои осмони софу тозагиву як маънои худро дорад. Ман асосан аз анамин сангҳо истифода мекунам. Вақте ки барои мағозаҳо омода мекунам, хориҷиҳоро ҷалб мекунад, чун хориҷиҳо рангҳои баландро дӯст намедоранд. рангҳои паст, рангҳои нафис, айнан ҳамин санги фирӯзаро бисёртар дӯст медоранд. Инчунин боз қайд карда мехоҳам ки он ороишотое ки дар арафаи идҳои миллӣ аз ҷумла Наврӯз, 8 март, бале 8 март рӯзи бонувон бештар ба фурӯш меравад. Чун дар анамон лаҳзаҳо аз умуман либосҳои миллиро ба бар мекунанд ва бонувони мо мехоҳанд албатта аз ороишоте ки бо стили миллӣ омода гардидааст, аз инҳо низ харид мекунанд. Вақте ки ман аз кор бармегардам ва мешинам ба мизи кориам, модарам, чун модар дилсӯз аст, мегӯянд истироҳат кун, хаста шудӣ. Ман мегӯям вақте ки як корро дӯст медоред, одам хаста ҳам намешудааст, хаста шудагиша ҳис ҳам намекардааст. Вақте ки ягон илҳом меояд, умуман
ягон дигар фикр нест. Ин заргари низ албатта эҷодкорӣ аст. Имрӯз ман аз бисёр техникаҳо истифода мекунам. Чун гуфтам бо лои полимерӣ, бо яъне смолаи заргарӣ кор мекунам, ғайр аз ин металл. Албатта маҳсулотҳои муаллифии ман низ ҳастанд. Аввал эскизашро тасвир мекунам ва бо истифода аз лои полимерӣ ва бо дигар ашёҳо маҳсулотҳои ороишотиро омода мекунам. Аз сабаби он ки ба ин гуна маҳсулотҳое ки аз металл тайёр карда шудаасту бо ин гуна рамзҳои миллӣ омода гардидааст, талабот ҳаст дар мағозаҳо. Ман мувофиқи талабот ин гуна ороишотҳоро омода мекунам. Боз қайд кардан ба маврид аст ки имрӯзҳо ба соҳаи сайёҳиву ҳунармандӣ аз тарафи махсусан аз тарафи ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳ зоҳир гардидааст ва ман аз ҳамон имтиёзҳое ки барои имрӯз занони эҷодкору ҳунарманд аз тарафи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ шудааст, истифода намуда соли 2023 гирандаи гранти раиси вилоятӣ гардидам ва он грантро самаранок барои пешбурди анъанаи ҳунарам, барои ҳамкорӣ бо шогирдонам истифода кардам. Ва боз барои мо шириш даркор аст. Шириш махсус барои сангҳо истифода мешаванд. Аз ин гуна шириш истифода мекунам. Ин шириш камаш дар 5 соат хушк мешавад. Ба як шабонарӯз гузорем ҳам боз хубтар хушк мешавад. Дар лаҳзаҳои саросемагӣ 5 соат ман интизор мешавам. Ин шириш хеле мустаҳкам буда, ягон санге ки ба ин ҷо мегузоранд канда намешавад. Аз сабаби он ки ин металл ин гуна шаклро фаро гирифтааст, ман низ аз анми санги фирӯзае ки ба ин шакли металламон мувофиқ аст истифода кардам ва аз мӯҳраҳои фирӯзаранг истифода кардам ва мо мегузорем дар ин ҷо сангамонро. Ман вақте ки инро ширеш кардам, дар ин ҷо занҷирашро мегузорам. Вақте ки ягон фармоиш қабул мекунам, мувофиқи талаботи фармоишкар дарозии онро ба эътибор мегирам. Яке мехоҳанд дарозтар бошад занҷираш. Умуман аз рӯи талаботи фармоишкар кор мекунам. дар ороишоти заргарӣ Наргиз бештар ба нақшу нигор ва рамзҳои миллӣ такя мекунад ва мекӯшад вобаста ба мазмуни нақшҳо асарҳои мукаммал эҷод намояд. Пайваста эҷод мекунад, бисёртар асарҳои таърихиро мутолиа менамояд, то дар амалҳояш истифода кунад. Наргиз бо офаридаҳояш дар бисёр озмуну фестивалҳо иштирок кардааст ва офаридаҳои ӯ аз ҷониби ҳакамон баҳои баландро низ сазовор гаштаанд. Имрӯз ман дар омода намудани маҳсулотҳои заргарӣ аз орнаментҳои миллӣ истифода мекунам. Масалан, аз орнаменти миллӣ қаламфур. Қаламфур чун рамзи миллӣ мебошад ва маънои аз чашми бад нигоҳ доштан
ро дорад. Қаламфурро ман асосан аз тоқи мардона дида будам. Боз аз вақте ки гулдӯзҳо дар сӯзаниҳо дар либосҳои худ як зебоиро меофаранд, аз гули қаламфур истифода мекунанд. Ва боз ман низ хостам дар омода намудани маҳсулотҳои заргарӣ анами гуна орнаментҳои миллии бадеиро истифода карда бошам, то ки нақшу нигори миллии тоҷиконаи мо боз ҳам эҳё гардад дар ҳама самтҳо, на танҳо дар соҳаи дӯзандагиву гулдӯзӣ, балки дар соҳаи заргарӣ низ инъикос ёфта бошад. Ва ман хостам дар ин ҷо як маҳсулоти худро нишон дода бошам. Ин зеби гардан аз сангҳои Сваровски, аз мӯҳраҳо омода гардидааст. Сараввал эскизашро тасвир кардам ва бо техникаи дӯхтан ман ин ороишотро омода кардам ва боз қайд кардам ба маврид аст ки ин маҳсулот барои як пурра намудани як асаре ки ман барои иштирок дар озмуни Тоҷикистон, ватани азизи ман, барои даври шаҳрияш омода кардам. Чун дар низомномаи озмун оварда шудааст ки бояд эҷодкор як навоварӣ карда бошад аз нақшу нигори бадеӣ, аз табиат, умуман он чизҳое ки ба таъриху таърихнигории тоҷикона вобаста аст истифода карда бошад. Ва ман низ ин гуна навовариро пешниҳод кардам. Ва боз тоҷ, яъне қоштилло мегӯяд. Ва қоштиллое ки ман дар дигар ҳолатҳо омода мекардам, аз дигар металлҳо, бо истифода аз металлҳо, бо истифода аз орнаментҳо, нақшунигорҳои миллӣ омода мегардид. Ва ман хостам бо истифода аз нақши қаламфур ин қоштиллоро омода карда бошам. Ва ин ороишоти ман, он либосое ки ман барои иштирок дар озмун тайёр карда будам, ин ороишот анами либосро боз ҳам зеб дод ва диққати аъзоёни ҳакамро низ ҷалб кард. Ва ман мехоҳам дар ин ҷо либосе ки ман барои даври шаҳрии озмунии Тоҷикистон, ватани азизи ман омода кардам, нишон дода бошам. Дар ин ҷо ман аз матои адрас, ки адрас матои миллии тоҷикона мебошад, бо истифода аз ана ҳамин мато ман дар ин ҷо як либоси арӯсонае ки имрӯз арӯсҳо барои келинсалом баъд аз той бар мекунанд, ман ин либосро омода кардам. Дар ин ҷо ҳар як гулҳояш дастӣ тайёр карда шудааст ва боз дар ин ҷо гулдӯзии дастӣ бо мӯҳраву бо сангҳо истифода кардам. Хостам ки ягон либоси нафисро омода карда бошам аз матои нафисе ки имрӯз арганза мегӯянд. Аз ин мато истифода кардам ва боз анами матои адрасро комбинатсия кардам. ана ин асарро бошад ба даври вилоятии озмуни Тоҷикистон, ватани азизи ман, пешниҳод карданист. Ин либос низ ҷанбаҳои таърихӣ дорад ва аз чанд қисм иборат асту дар ҳар яки он як ҷузъи таърихро ҷой додааст. асар ҳоло мукаммал нест ва онро Наргиз бароямон муаррифӣ намуд. ин асарро ман оинаи таърих ном гузоштам. Барои чӣ? Барои он ки ман бо пешниҳоди ин либос хостам таърихи Тоҷикистонро, чун дар давраҳои пеш, мисол хонаҳои ҳунармандон чӣ гуна буд ва боз орнаментҳои тоҷикона чӣ гуна буд, ман хостам ки таърихро бо тасвири соҳаи меъморӣ пешниҳод карда бошам. Дар ин ҷо ман овардам аз ин ҷома омода карда истодан. Дар ин ҷо ақиби анамон қисми ақиби ҷома аст. Агар ба таърих назар кунем, роҳи Абрешим аз Истарафшан гузаштааст ва ман
ба акси қалъаи муғ рӯй овардам ва аз анамун акси қалъаи муғ гирифта дар инҷо тасвир кардам, эскизашро тайёр кардам ва дар наздаш бошад агар роҳи абрешим, яъне дар инҷо корвон, шутурҳоро бо корвонбошӣ овардам ва чун Тоҷикистон давлати кӯҳӣ аст, офтобӣ аст, манзараи зебо дорад ва ман ба ақиби ана ҳамин қалъаи муғ кӯҳу офтобро овардам. Ва боз дар инҷо вақте ки ман ба объекти наве ки дар қалъаи Хуҷанд сохта ба истифода дода шудааст, вақте ки ман ба хонаи ҳунармандон дохил шудам, дар он ҷо назарам ба токчаҳои гаҷкорӣ афтод ва ман аз ана ҳамонҳо ба ман як идея омад ва ин гуна нақшро тасвир кардам ва аз сангҳои фирӯза истифода бурда гулдӯзӣ кардам. Ва боз хостам ки дар ин ҷо орнаментҳои миллӣ ки дар Чакан имрӯз истифода мекунанд, аз гулдӯзие ки дар чаканҳо дар либосҳои занона истифода мекунанд, ин гуна гулдӯзиро оварда бошам. Ин як қисми ҷомаи ман мебошад. Умуман ҷои асосие ки ман дар ин асар мехостам ба ҳамагон нишон дода бошам, фикрамро баён карда бошам, ин маҳаллаи ҳунармандон мебошад. Маҳаллаи ҳунармандон оғоз мешавад аз ман овардам дар ин ҷо қалъаи Хуҷандро. Баъд аз қалъаи Хуҷанд боз маро хонаҳое ки гумбаз доранд, масҷидҳо, мадрасаҳое ки агар ба таърих назар кунем, маро бисёртар илҳом мебахшид ва ман дар ин ҷо гумбазҳоро низ истифода кардам. Дидам ки болои хонаи ҳунармандон бо гил рост рӯйпӯш карда шудааст. Вақте ки ба манбаъҳои таърихӣ нигоҳ мекунем, пештар ҳунармандон дар болои анамо хонаҳои худ ҳунармандӣ мекарданд. Умуман боми хонаҳоро низ онҳо истифода мекарданд ва аз ҳамин сабаб низ чунин шаклро гирифтааст. Дар ин ҷо ман овардам хонаи адрасбофро, чун адрасбофҳо аз пахта низ истифода мекунанд. Пахта имрӯз ҳам рамзи ҳам боигари давлатӣ маҳсуб меёбад, ҳам адрасбофҳо барои матои худ истифода мекунанд. Пахтаро овардам. Дар ин ҷо хонаи заргар гӯем агар як гӯшворро дар ин ҷо овардам, чун маълум шавад ин ҷо хонаи заргар ҳаст ва меваи ангур ҳаст. Ман дар ин ҷо овардам меваи ангурро ва бо токаш овардам ва ин ҷо хонаи тоҷир аст ва ин ҷо бошад агар хонаи кулолгар аст. Ва ман хостам хонаи кулолгарро тариқи як кӯза баён карда бошам ва барои тасвири ин эскизи ин асар 23 рӯз вақт рафт. Қисми тарафи росташро ман нишон дода бошам. Ман боз хостам ки аз матои миллии адрас истифода карда бошам ва хостам ки анамин либоси адрасро бо тариқи ягон нақшу нигори бадеӣ оварда бошам ва анамин матои адрасро гирифтам бо шакли нақши миллӣ бурида ба ин ҷо гузоштам. Ва интихоби матои адрас каме душворӣ овард ва ман хостам ки умуман дар интихоби ранг ва ман хостам ки ранге ки ба ранги мато наздик аст, ин гуна адрасро интихоб кардам. Фикр мекунам ки албатта ин матои адрас ба ин матое ки ман ҷомадӯхта истодам бисёр мувофиқа кардааст ва ман дар ин ҷо тангачаҳоро овардам. Албатта дар давраҳои қадима хариду фурӯш тариқи сиккаҳо, тариқи тангаҳо ба роҳ монда мешуд. Ин асарам албатта дар раванди омодашавӣ қарор дорад, ҳоло пурра омода нест ва ман ҳоло фикр мекунам ки як асари зебо, як либоси зебо бо ороишотҳояш тайёр мешавад.
و من میخواستم به این جامه سربند میگوییم، یک سربنده که این لباس رو، این جامه رو پوره میکند، باز زیب میدهد، آماده کردم. در اینجا دو نمودی سربند رو آماده کرده ایستادم. اینش حالا پوره آماده گردیده است. اگر باز به تاریخ روی آوریم، تنها مردها از سله ها استفاده میکردن، این گونه سله ها رو میپوشیدن. من خواستم که یک نویگری کنم و به تخیلات من وقتی که این جامه رو میپوشند یک образ افسانوی، یک образ تاریخی به نظر چشمم آمد و فکر میکنم که این سربند باز لباسی مرا زیب میدهد. و باز یک محصولات دیگر آماده کرده ایستادم. این حالا آماده نیست. من در اینجا از انار، چطوری که من در جامه میوه انگور رو آوردم، در آرایشاتش میخواهم انار رو استفاده کنم. این گونه انارها رو، این نیز حالا در جریان آماده شوی قرار دارد. قسم هایش رو آماده کردگی هستم. من انار و انار متالی که این رو نیز طریق فرمایش دسترس کردم و از دیگر سنگو مهره ها باز یک آرایشات دیگر را نیز آماده میکنم. بعد چند روزی ثبت برنامه نرگس برایمان مژده داد که اثر آینه تاریخ به پورگی آماده شده است و با این لباس آفریده‌اش در دور ولایتی آزمون اشتراک نمود و به دور جمهوریوی راه خط گرفت. واقعاً اثر ایجاد کردهش افسانوی است. از جهت انتخاب متاع نفیس، نقش و نگارش ناتکرار و خود اثر باشد صرف مؤلفی است و بسیار با دید و نظر بلند بدیعی آماده شده است. به نرگس برای اشتراک به دور نهایی آزمون تاجیکستان وطن عزیز من برار می خواهیم و امید داریم که اشتراک در این آزمون در آینده برایش قدم استوار به سوی مظفریت ها می گردد.